Ассалому алайкум бардуи азиз, шумо қарор доред дар канали Саудо ТВ. Имрӯз бардуи азиз 23 июни соли 2024 ва 1000 рубли урусӣ баробар ба 119 сомонӣ. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯширо гап мезанем, бо диққат гӯш кунед. Opel Vectra B ҳастай, яъне ки Opel Duty, Opel Astra G ҳастай дар Россия, Toyota Vitz, Daewoo Lanos, Nissan Maxima, Mercedes C-ка, Opel Vectra A, Daewoo Tico, Daewoo Nexi ва Opel Astra G ҳастай дар шаҳри Кӯлоб. Бардуи азиз, чӣ мошине ки дар кӯрайтона, ҳамин видеоро то охириша тамошо кунем. Боварӣ дорам ки мисол мошини маъқули дилтона меёбед. Барои пешравии мо як дона лайки бепла биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонед, форатон ки ҳамин канал мошинҳои арзон бихарен, каналда як дона лайки бепла ва подписатсияро фаромӯш накунед. Анака меҳри мо суста. дӯстони азиз, мегзарем ба якум мошини имрӯза. Бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, як Opel Vectra-ро гап мезанам. гарини нархш арзона. касе хоҳишманден, марҳамат, номери телефонош ҳаст, мисол занг зада бо маълумоти бештара мегирен. бардуи азиз, Opel Vectra B, соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин, моторош 1.6, коробкаш автомат. ҳуҷҷат надорад, 4 та баллони навзадагӣ, хадавоиш тақрибан 70% дӯстони азиз хадавоиш. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 26500 сомонӣ мега. 26500 сомонӣ. дӯстони азиз, марҳамат, касе дар мисоли на Opel Vectra B, яъне ки Opel Duty дар кор боша, номерои телефони яка ҳастай, номерош кор мекунад. дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. метавонед ки занг зада маълумоти бештара бигиред. бардуи азиз, касе ки дар Россия қарор дорем, бо диққат гӯш кунед. як мошина гап мезанам, дар Россия қарор дора. бардуи азиз, Opel Astra G, солаш 2002, сӯзишвориш бензин, моторош Ecotec, коробкаш механика, ҳуҷҷатош 100%, баллонош 80%, хадавоиш созай. бардуи азиз, мошин қарор дорад дар Россия, Калугада, Обнинск гуфтагиай. нархи мошина 270000 рубл гуфтагӯ. 270000 рубл. ва суми сомонӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. номерои телефони Тоҷикистон шам ҳастанд, номерои Россия шам ҳастанд. бардуи азиз, дар рақамҳои Россияш WhatsApp дора. занг бизанед. Opel Astra G 2002 сола 270000 рублда бихаред. бардуи азиз, мошини десен, мошини камрасход, Toyota Vitz, соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 доштай. бисёр неки ба бензин мегаштай. моторош 1.5, коробкаш автомат, 4 дар электропакет, 4 та баллони 80%, старт стоп ва чип доштай. дидари пеш отпечатки дорад. дӯстони азиз, расходаш дар 100 километр 4-5 литр бензин мехӯрдай. суроғаи мошин, яъне ки ҳамин мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошина 59000 сомонӣ гуфтагӯ. 59000 сомон. бардуи азиз, ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. номерои телефони яка ҳастай, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. занг бизанед, маслиҳат кунед. бардуи азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ. Nissan Maxima будай, соли баромадаш 2003, сӯзишвориш бензин, газ кор мекунад, моторош CI, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додааст ки мошин ҳар рӯз мегарда. камтар нарӯшка кор дорад, тамом дига ҳамаш 100%. дӯстони азиз, мошини тенҷайне ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 25000 сомонӣ. мошинои зурай. бардуи азиз, хай мақсад ҳамин нарӯшкаш камтар кор доштай. мегири як камтар нарӯшкаша, мисол ягон мисол краска, ягон чӣ мекунӣ, тенҷайне ки ҳай мекунӣ мегардида, ба кашишам зурайне ки 25000 сомон. бардуи азиз, дар шаҳри Ваҳдатай.
бардури азиз, Mercedes S-Class яъне ки Mercedes сечка меган, соли баромадаш 1994, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.8, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагиай ки ҳолаташ нағз, элеганс гуфтагиай. бардури азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархи мошин 29500 сомонӣ. 29500 сомонӣ. ана бардури азиз, касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, қатъяка маслиҳат кунен. номерош номерои Тоҷикистон айдсуни азиз. бардури азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. Opel Vectra A, соли баромадаш 1994, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагиай ки мотор, коробкаш созай, газ, бензин 100% кор мекунад. ABS дора, сиделниҳо бардури азиз лифт, сиделниҳо обогрев сиделни доштай, запаска, дамкрат, ключ доштай. хай ҳамаи чиро дора. бардури азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошина 10000 сомонӣ мега. бардури азиз, мегзарем ба мошини навбатӣ Daewoo Tico, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. объёми мотораш 1.3 литр гуфтагиай, камрасход, коробкаш механика. бардури азиз, соҳиби мошин бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав, нархи мошин 15000 сомонӣ. 15000 сомон. бардури азиз, Daewoo Tico 97 сол. номерои телефонаш ҳастай, харидори аниқ, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед. бардури азиз, Daewoo Nexi, гарани тозаак хушрӯяне ки Daewoo Nexi, соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, музика оригинал Sony дора гуфтагиай. бардури азиз, яъне ки музика оригинал Sony, динамикош мисол зур мехона, аком бидай, нав газ бензин мисол кор мекардай, ана кадоме бигира, экономични мошинае. бардури азиз, ина марҳамат, занг бизанед, харидорои аниқне ки бо муомила мешидай. мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 14500 сомонӣ. бардури азиз, мошини десен Daewoo Lanos, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш газ гуфтагиай, объём мотораш 1.8 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин мисол бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагиай ки срочна фурӯшӣ. бардури азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, яъне ки пешина номаш Қумсангир, нархи мошин 9000 сомонӣ гуфтагиай. 9000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳаст. бардури азиз, харидори аниқ, занг бизанед, маслиҳат кунед. ва касе тамошо кардесем бардури азиз, барои пешравии мо як дона лайки бепала бичиқем ва касе меҳмонед, подписатсия кунед. агар ягон чи реклама дошта бошед, номерои ма дар якум комментария ва аввали видеода ҳастаи номеро. бардури азиз, Opel Astra G, соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот додагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, яъне ки состояниш беҳтарин гуфтагиай, ҳуҷҷат дора. бардури азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархи мошин 47500 сомонӣ. солаш бардури азиз 2000 айне ки мақсад ки солаш 2000 арзонтарш гуфтисай нарша 47500 сомонӣ. харидорои аниқ бардури азиз, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша, занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед. ханам хеле бачаё ча ки то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависен, як бор ман бифаҳмам ки шумо мисол то охири видеоро тамошо карден накарден. то охири видеоро тамошо кардагӣ бошем бардури азиз, дар комментарияи ҳамин видео рақами 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва бардури азиз, ин буд канали Саудо ТВ, канали мошинҳои фурӯшӣ, ва касеро мефорад ки канали хонаҳои фурӯширо тамошо кунам.
дар поиски YouTube Савдо ТЖ бизанем. Бардои азиз, дар ӯ канал фақат хонаҳои фурӯшӣ мепартоем ва дар ин канале ки тамошо кардесен, дар ин канал мошинҳои фурӯшӣ мепартоем. Бардои азиз, хеле ягон кас замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошен, метавонед ки дар ҳамин номерои десен, ана фақат дар WhatsApp-аш роӣ кунен. дастгирӣ комментарияро аётон аброрен. Хаяк.